Ассалому алайкум, тамошобинои азиз, апа ухарои меҳрубон, дӯстони гироми қадр, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Духтаро, имрӯза навори мо сар мешавад айнами хел новинкаҳо, вечерни платье. Духтаро, чӣ хеле ки шумо дидестед, рангҳошон беҳтаринай. Дар инҷа тамоми расветкаҳош видеодан навор карда шидагиай. Духтаро, бори мо як ба як чӣ хеле куртаҳои мо духтаро чӣ хеле ки дар навор ҳастанд, дар асл ҳам ҳамин хел ҳастанд. Духтаро, чӣ хеле ки гуфтум, рақамҳо дар рӯи экран барои заказ нависен. Размерҳошон ай 42 то 50 мераванд. Нархошон 2800 рублай. Духтаро, успед кунед. Ҳамаи расветкаҳош наличӣ ҳастай, размерҳошам ҳозирашда ҳастай. Духтаро, бодроен дар рақамҳои WhatsApp нависен, заказотон оформид мекунам. Доставка ба тамоми рӯи ҳамин ҷаҳон дорем. Духтаро, отправка почта, СДЭК, ПЭК, транспортни компания, автобус, хати дигар шаҳрҳо. Духтаро, марҳамат кунед. Боз гуфта мегзарам ки борои мо наличӣ ҳастанд. Духтаро, ва то наворҳои оянда, тамошобинои азиз, бо мо бошед. Касоне ки дар канали мо якум бор ҳастанд, подписатсия кунед, комментария, лайкро фаромӯш накунед. Духтаро, хайр. وبيننا معاد لو احنا بعاد اكيد راجع ولو بيني وبينه بلاد وبيننا معاد لو احنا بعاد اكيد راجع ولو بيني وبينه بلاد قصاد عيني في كل مكان قصاد عيني في كل مكان